сардори оила ин бояд мард бошад, чунки асоси зиндагии оила ва хона ин мард аст. ҷаҳони хонаро, яъне ҳамон фазое ки дар хона ҳукмрон аст, дар навбати аввал бояд мард ҳукмрон бошад, баъдан зан. ба фикри ман ки ҳардуш баробар, ҳарду бояд баробар ҳуқуқ бошанд дар оила. якумш ки дар оила якдигарфаҳмия, ин танҳо барои худо мо ки меган ки зан мард болоя, зан не ки хато мекуна. мард боша бояд. барои чӣ? ҳама кора мард ҳал мекуна. ҳама кора мард ҳал мекуна. зан чӣ? зан ҳеҷ вақт дар оила роҳбар шуда наметавонад. ман гумон мекунам ки аллакай дар баробари инкишофи хиради инсонӣ ҳарду баробар аст. бо маслиҳати ҳамдигар кор мекунанд. Женщина, потому что она все вправе, всего на всего, хозяйство, там на всего насчет. Детей, все насчет женщины. Мужчина обеспечивать должен. шавҳар робар аст. барои чӣ? барое ки мардак аст. сарвар ҳамин мардак. барои чӣ? ҳама масъалаҳое бояд ҳам мардак ҳал кунад. охи Думаю, оба должны идти на одном уровне. У меня в семье, например, мы на одном уровне идем. Как муж, так и жена. خانواده در خوجین همه وقت مرد می شود. مرد این روبر است، این خورد خوراک و همه تأمیناتی اوله به دوش دارد و با همین جوابگر است. مرد барои чӣ? намедонам хай барои чӣ, деки мард бификрим. Это порядок, который Бог установил. Так думаем, что муж, он должен быть главным. Мардак. барои чӣ? برای کی زندگی پیش میبره کار بار. خیر роҳбар мард буданаш дар кор. аввал ин ки мард бояд чӣ кунад, роҳбарӣ кунад. баъд хай бо зан ҳамон зиндагия дида рафтораш карда дар кор. барои чӣ ба фикри шумо бояд мард бовад? хай чӣ хел гӯям, аввал хай ҳама вая мард мебарад зиндагӣ, аввал мард мебарад. мард бояд соҳиби хона мешавад, зан бояд хонашин бошад. марда мард меган, хай зан бояд ай мард кам паст бошад.